Салом алейкум. Одамо мепурсанд, тахта кадем, тахташ ҳастай? Мана тахтае. Ҳами тахташ, ҳами структураш, гулш меган. Ҳами гул дора. Фрезер зада дидам. Инҷа уже чи станок да даровардаген? Тариф каран нек, усто. Ҳоли напухтагӣ дия бу. Материали дусола, материал дусола, ҳатто ин пухтагӣ нестай. Сабукишам ганда сабука, баъд чишам звукаш. Ҳами звукай. Сабуки сабукай. Сабукша тариф мекунад, ганда сабук чиз. Ин тагаш бибин. Ин мани чиш, худиш танаш, ин дусола. Инҷа ша ҳисоб кунем мешавад. Тагаша дидедми, мане? Майда шуда мондаги уже. Мане. Ин тарафша нишон тед? Мане, ин тарафша мане. Калонтар. Ин тарафша пухта рафтост, я? Тагаш кате. Ин шикофиш, ҳами шикофи ливод павлонияда мешавад, ин вақтиш ки гум шуда мерава. А так ин дусола, ин дарахти дусолае ки барои ҳамин камтар ҳаст. Агар ин сесола, чорсола мешуд, пур мешуда меравад. Баъд ҳама медонад солша мешмура. Мани як, мани ду. Не, не, мана. Уже якта курик тамом. Не, мани якум сол, баъд мани дуюм сол. Не, инҷа вай мана якта тамом. Дидед? Не, ин дарахт дусола ҳисоб мешавад ку. Мани ҳисоб кунем, мани як, ин ду. Тои, а, шумо инҷа ҳисоб кунед, мани инҷа ҳисоб кунед, той. Ҳамхе, бародаро. Ҳами чӣ мегӯям, ният кардем ё шавқ дорен, замин дорен, возможность дорен, бюджет дорен, пожалуйста, касе ки ами интересоваться мекунанд, любой точкаи Тоҷикистон рӯйтон мекунем, раво мекунем. Ман инаш дусолае. Ман ин дусола. Ин чанд сола бу ин? Ин дусола, иншам дусола. Так, дальше. Баҳори ина бурда гирифтагӣ будам, дидедми? Ин дусола, як сол уже ғафсеша гирифт, мана. Не, ина баҳорда буриден, а? Буриден, ба ин мани тана як сола буд дальше, амхе? Агар набурем, агар дидедми, чиқтара диаметр. Диаметрш. Нагирифтед, мана 20 22 ҳаст, я, диаметрш. Ин шантон. Ино сортҳои шантон. Инҷа ҳамашон шантон. Ҳамин бисёриҳо мегӯянд, ки шантон чӣ хела, шантон чӣ хела. Шантон ҳам 100% ай, 100%. Бу дальше ман инҷаро я тамошошо мекунем, ана. Инҷа технический средств кардагиай. Баъд технический средств барои проба ду тара мондагиай. Уже ҳамин ду тарам ҳамин чӣ мегӯянд, нормальный калон шудеста. Хай, алоқа бироен, занг бизанен. Равон мекунем любой точкаи Тоҷикистон.